Yeah, Sean MC, Bushi Jadidon, Hika, Kiza Patloko, T, Jura, Arusi, Muamode, Muamoi Ish, Yo Juragi, Bushi, Fikr, Khit, Bufam, Khatogira, Ay Khidet Nabusha. Мухлисой натаринам медонан ки як вақто хондани репи ошиқӣ мада бин западло неки ҳозибаи репм реперо мекнан матана эо чаиш қамак име шикасте вандамам ҳар вақте мегирим да даст ман ручка варақа мегу мидов дабора дигариш хонам каптарак дабораи нози фирӯза шаҳноза мафтуна неки намеша билан номита да дуруни хунай ҳамаи репамдам бадам як хела меброян чи ба барои ҳамаш дабораи таати причина медони чи ба фақат номи ти дила гирифт медони чи баъд ту да хишрувош ҷода нагирифт барои ки кӯдаки калонам кад ба номи чумо аруси ма бидан кажди сучка да бод западло давраи қати ма бидан западло бата бади дагонотам ай пишти ма масоқит када наканди неки шони номард бо тира партофта гай пишти ҷура питухеш ки мехост тира дохтан уту да қапи любама хит кадам корни то ҳай неки кантини прафи ма ай арусам дар боло ҳай у партоша гуфт ма партофтам наистода тира гунаҳгор гуфтам бегуноҳита донистад неки ты қантазан тонисти шикасти ма да казат кадини прафам бо гирифти қастита ай пишти братам тира партофтам накадам нанг неки брати мо ай пишти ты зид мо хеста ҷанг криса кенти ма бад да казат кади вардоштам даста баъди дидани сиён каки фук монда мелеса медонам поступкаи ма ҷазир кадага саба ту барқасти ма ход доди ки ӯ питухта дараса ҷони ширини ман аввал бахшиш бад боши барои ки ма ва ту дига як ҷоя намешем